духтаро одамое ҳаста ки бефарзанд хайка ҳамаи доди худованд худаш метиява фарзанда ҳамаи чиз сабаб мешава. Ана одамое ҳастанд 10 сол 8 сол 5 сол фарзанд намеёванд. Анами витамин С-ра инами витамин С-ра қатъи инами спирулин хӯрдагиян қатъи инами соҳиби фарзанд шидагиян. Бо хӯрдагиян хема қатъи витамин С хоиб қатъи спирулин хӯрдагиян соҳиби фарзанд шидагиян. Дами чиёмон меган группода даже результатошона мебинанд меган ки и чӣ қадар фоида дора, чӣ қадар ами хемахем фоида дора. Анами спирулин витамин С запора инами мо одамоира москвабудагиҳо мехӯрем ховда хона шикамамон врам мегем врам и врам нест ҳамаи запорай туалетдор омаданатам қин мешава. Анамина бихӯрен ама хел хита чувствид мекунӣ ҳам қахшрӯ сабуки тез туалетам немедирой ҳамата 100% шикамби варамтам гу мекуна. И чойшам анами хел мада ҳам қад чизош духтаро маъқул шидагия ки нами бетариф касе ки мехоҳад тавсия метиҳам бигира чизош 100% гаранти ами чизша ай диданашку мебинӣ качестваш чӣ хел хушрӯай качестваш аҷоиботай. Дига компаниҳо чизош намуд надора и қимат беимад меган қиматам боша ганда чизош хушрӯай чизош фоиданокай витаминои зур дора витаминои беҳад қиматҳо дора чандин ҳазорон витамино дора. Овозом гирифтагиҳо қахшрӯ гап зада наметавонам. Инаме як блокшама худам хӯрдам як блоки дигаш ҳастай иншоалло ки боз заказ мекунам. Витаминша биоз як дорура мехарем ганда қиматай гудакон касал буд айҷошон хеста наметавонист ман динани пареру заказ ма гирифтам сразу гудакомам додам хидмам хӯрдам хела хидма хушрӯ чувствид кардам оби бинимам намерава ҳама гудакомам иншоалло ки сос шидестай шифо ёфтестай. Барои ҳам қад духтаро бигирен пушаймон намешен. Ин стикшам ҳаҷоибот барои дили маршина зур будагӣ.